солҳост ки мардуми шаҳри бостонӣ панҷакен аз 4 пойгоҳи оташӣ қайнар, қавола, зарафшон ва шарбат истифода мебаранд. кормандони масъули корхонаи давлатии фаръи обтаъминкунӣ ва канализатсия пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ба аҳолӣ оби нӯшокиро саривақт ва бо сифати хуб пешкаш намоянд. обома раҳма, лекин ман мехоҳам фаҳмам ки ин сифати оба ки ҷав метиҳад. масъулони корхонаи давлатии фаръи обтаъминкунӣ ва канализатсия дар ин маврид чӣ андеша доранд? об аз манбаъҳои мӯътамад гирифта мешавад, он аввал тоза карда сипас ба сокинон расонида мешавад. ин раванд зери назорати махсус мегузарад. обе ки ба шумо мерасонем мана дар ин гуна биноҳо, бинои хилоркунӣ хилор карда сипас бо воситаи қубурҳо ба хатти умумӣ обрасонӣ карда мешавад. илова бар ин сифати об пайваста ба ташхисгоҳ пурра ташхис карда мешавад. то имрӯз мо 20 намуди ташхиси об мавҷуд аст. тамоми ташхисҳо онҷо мегузаронем. танҳо ташхиси бактериологӣ дар санэпидстанция мегузаронад. бо ин коргоҳ мо шартнома дорем. тибқи он ҳар моҳ барои хизматрасонияшон 164 сомонӣ месупорем. хилоркунӣ ва гузарондани ташхиси лабораторӣ кафолат медиҳад ки мо оби тозаро истеъмол кунем. раванди тозакунии об маблағи муайянеро талаб мекунад. хилоркунӣ барои 1 метри кубӣ об ба 2 дирам рост меояд арзишаш. барои гузарондани ташхиси лабораторӣ ҳар моҳ мо 3684 сомонӣ масраф менамоем. пардохти саривақтии нархи об аз ҷониби шумо барои рӯпӯш набудани хароҷотҳо ки дар боло номбар шуд, инчунин барои бо сифати баланд таъмин намудани оби нӯшокӣ зарур мебошад.